Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар Зарафшон қарор дорем, ноҳияи Синои шаҳри Душанбе. Дар ин ҷо поликлиникаи 14 мешавад. Дар ин ҷо супермаркети Зарафшон ва болотар равем, бозорчаи Зарафшон мешавад. Ва дар ин тараф супермаркети Ёвар, сафоратхонаи Амрико ва мактаби нави Русӣ. Хонаи имрӯзаамон дар мани ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. Бисёре бад гап намезанем, рафтем. Бинои 5 ошшонаи советӣ мебошад. Хонаи имрӯзаамон дар 2 ошшонааш ҷойгир аст. Мани ҳамин хона мебошад. тирезаҳош панҷара доранд ва бо таъмири бениҳоят хуб аст. Дар ин ҷо аллакай мактаб ва садик мебошанд. ин ҷо двори хона. Минтақаи хуб аст. Ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла беморхонаҳову мактабҳову садикҳову масҷидҳо дар наздикии хона ҳастанд. 5 хонага мебошад бо масоҳати 95 метри квадратӣ. Навормона ҳатман та охира тамошо кунед. Баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Дар ин ҷо 1-ум 2-ум ҳуҷра, 2 меҳмонхона, 3-ум, 4-ум ва 5-ум ҳуҷраи истиқоматӣ. Дар ин тараф аллакай ҳоҷатхонаву ҳаммом, ошхона ва балкон мебошад. тамошобинони гиромӣ, хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад ва ҳамаи чизоаш бо сифат мебошад. Падвал ҳам низ дорад. ин 1-ум ва 2-ум ҳуҷраҳои истиқоматӣ мебошанд. Меҳмонхона. 2 кондитсионери LG 12 куба, дарҳоям нав мебошанд, дарҳои чӯбӣ, кори дастӣ, абоёи Италия, паркети Германия, падвал дорад, интернет ҳам дорад, Wi-Fi, решоткаам дорад, тирезаҳоям нав мебошад. Хулас, чизере ки дар навор мебинен, ҳамаашон меистанд бо тамоми чизу чорааш. ин аллакай 3-ум ҳуҷраи истиқоматӣ мебошад. ва дар ин ҷо навес мебошад. Двори хона ҳамчун як ҷои мешитагӣ. ва чӣ хеле ки мебинен, хона таъмири бениҳоят хуб дорад. ва ин ҷо 4-ум ҳуҷраи истиқоматӣ. хона дар Зарафшон ҷойгир аст. ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактаб, масҷид, садик, бозорча, мағозаҳо, супермаркетҳо ҳамашон дар наздикии хона ҳастанд. ва ин ҷо охирон, яъне 5-ум ҳуҷраи истиқоматӣ. тамошобинони гиромӣ, хотиррасон карданем ки ҳатто симои светам нав кардагиай. дар ин ҷо ҳаммом, ҳоҷатхона, ошхона ва балкон. ва ин ҷо ҳаммом калон кардагиай. ва дар ин ҷо ҳоҷатхона. ошхона мебошад. ҳамаи ҳамин кухни гарнитур меистад. хона албатта ки бо барқ ва оби доимӣ таъмин аст. ҳозир фишори обро нишон медиҳем. чӣ хеле ки диден, фишори об баланд аст. хона бо барқ ва об мушкилӣ надорад. ва ин ҷо балкон мебошад. нархи хона бошад $72,000. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран, рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 9315 мебошанд. WhatsApp, Viber доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. 5 хонага мебошад бо шароитҳои беҳтарин, бо таъмири бениҳоят зебо дар минтақаи хуб, дар 2-ум ошшона. ошшонашам бениҳоят хуб аст. барои ҳамин дӯстони азиз, варианти бениҳоят хуб аст. ҳатто падвал ҳам дорад. барои ҳамин фурсатро аз даст надиҳен. хона срочно фурӯхта мешавад. нархашам хуб аст ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.